خاکی وطنم زی مشک و عنبر باشد. осимаи азиз аз зумраи он овозхонони наврас аст ки бо вуҷуди хурдсол буданаш аз уҳдаи навохтани асбобҳои миллии мусиқӣ ба хубӣ баромада сурдҳои дилнишини замзама мекунад. меҳри ватан наметавон зистане. аз бас ки модарам ба санъат яъне ба мусиқӣ хеле шавқ доштанд, аз ҳамин сабаб зери таъсири модарам дар дили ман пайдо шуд. وای تا در حقی ما دعای مادر نشود. ғолибият дар озмуну чорабиниҳо ӯро дар зодгоҳаш муаррифӣ кард ва ҳоло орзу дорад то дар саросари кишвар низ маҳбубият пайдо кунад. ҳам маҳорати рақосагӣ, ҳам маҳорати актёрӣ, ҳам маҳорати сарояндагӣ дорад. тараннуми ватанро тавассути сурдҳояш ин ҳунарманди наврас ифтихор барои худ медонад. ӯ дар фанҳои дақиқ ва фанҳои забон адабиёт бисёр шавқу рағбати зиёд дорад. شکرانه کنم بر سنگ و خاک وطنم. чеҳраи ҳунарманди наврасе ки бори нахуст тавассути барномаи ҳунар муаррифӣ мегардад. мехоҳам мисли лола азизова ки чӣ қадар шогирдон ва мухлисони зиёд дорад шавам. وای در زندگی روحی ما منور من. шоми якшанбе дар телевизиони душанбе. در شعر اولینم نامی وطن